дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд дар тантанаҳои идона бахшида ба ҷашни сада иштирок карданд. дастгоҳ надорем. Абдуллозода аз вуҷуди омикрон дар Тоҷикистон изҳори бехабарӣ кард. Субҳонзода дар бораи гаронии чиптаҳо ширкатҳо дастур гирифтанд арзоншавӣ дида мешавад. ҷузъиёти нави ғоратгарӣ ва куштори даҳшатнок дар Истра. мақомот номи муҳоҷиронро гуфтанд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар тантанаҳои идона бахшида ба ҷашни сада дар шаҳри Хуҷанд иштирок карда, аз намоиш ва фурӯши ниҳоли дарахтони мевадиҳанда, сояафкан, гулу буттаҳо ва тухмиҳои босифат боздид ба амал оварданд. пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дар ҷашнгоҳ сокинони вилоят бо самимияти хоса истиқбол гирифтанд. гӯшаи аслии намоишгоҳро ба муносибати ҷашни сада дар шаҳри Хуҷанд ташкили намоиши калони маҳсулоти ҳунармандии хос ба кишту кор ва деҳқониву чорводорӣ монанди маҳсулоти оҳангарӣ, маҳсулоти деҳқонӣ бахусус тухмии зироат, меваҳову полезиҳо ва хушкмеваҳои хоси Тоҷикистон ташкил дод. дар намоишгоҳ ҳамчунин асал ва маҳсулоти аз асал омодашуда, маҳсулоти нониву қаннодӣ, таомҳои хос ба халқи тоҷик ҷойгир карда шуд. дар як қисмати ҷашнгоҳ намоиши бошукӯҳи либосу газворҳо ва матоъҳои миллии тоҷикон аз қабили алоча, беқасаб, атлас, адрас, чит, сатин ва навъҳои дигари ҳунармандӣ аз қабили зардӯзӣ, гулдӯзӣ, қолинбофӣ, заргарӣ, бурёбофӣ, сабадбофӣ, армуғонсозӣ ва дигар намуди ҳунарҳо ташкил карда шуд. умуман саҳнаи чорбини идона ба муносибати ҷашни сада мувофиқи суннатҳои аҷдодӣ оро дода шуда, дар ду гӯшаи он ба таври сунъӣ оташи баланд ки хоси ин ҷашни бостонист афрӯхта шуд. ҳамаи онро сокинони 18 шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд ҳамчун рамзи иттиҳоду сарҷамъии миллат ташкил намуданд. дар тантанаҳои идона ба муносибати таҷлили ҷашни сада ҷомеаҳои меҳнатии вилояти суғд иштирок карда, дастовардҳои меҳнатӣ ва маҳсули дастранҷи худро ба намоиш гузоштанд. иштироки васеи сокинон дар ҷашни сада гувоҳӣ аз арҷгузории мардум нисбат ба ин иди бостонӣ мебошад. ба таъкиди муаррихон, сада мисли наврӯзу меҳргон аз ҷашнҳои миллии ориёи таборон ба шумор рафта, онро ҳар сол мардуми тоҷик дар баҳманмоҳи 11 солшумории шамсӣ ки ба 21 январ то 20 феврал рост меояд ҷашн мегиранд. сада ин пирӯзии рӯшанӣ ба зулмот, гармӣ бар сардӣ, некӣ бар бадӣ буда 50 шабонарӯзро то фарорисии наврӯз дар бар мегирад. сада аз наздик омадани фасли баҳор ва фарорисии наврӯз мужда мерасонад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар сатҳи шоиста баргузор сохтани ҷашнҳои миллиро ки таи солҳои охир дар мамлакат ба ҳукми анъана даромаданд, нишонаи иттиҳоду сарҷамъӣ ва ҷонибдории сокинони шарафманд аз сиёсати пешгирифтани роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурӣ арзёбӣ намуданд. пешвои муаззами миллат аснои тамошои намоишгоҳи маҳсулоти кишоварзӣ ба натиҷаҳои фаъолияти аҳли заҳмати вилоят ва дастовардҳои бузурги меҳнатии хоҷагидорону кишоварзони соҳибтаҷрибаи шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд баҳои баланд дода, рушди соҳаи кишоварзиро омили муҳими таъминкунандаи амнияти озуқаворӣ арзёбӣ карданд. барои хотир мунтаҷлил кардани ҷашни сада, ҳунармандони хушсалиқаи вилоят намоиши театри кунонидашударо таҳти унвони кашфи оташ пешниҳод карданд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ташкилкунандагони ин ҷашни бостонӣ ва сокинони вилоят ки дар тарғиби анъана ва русуми миллӣ ба ифтихори таҷлили сада саҳм гузоштанд, арзи сипосу миннатдорӣ намуданд. ҷамолиддин Абдуллозода, вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Тоҷикистон, зимни нишасти матбуотӣ дар шаҳри Душанбе гуфт, вазорат барои муайян кардани омикрон ба дастгоҳи тиббии Секвинер эҳтиёҷ дорад ки дар нимаи аввали соли 2022 ба кишвар ворид хоҳад шуд. ӯ гуфт, танҳо дар ҳамин сурат метавон беморонеро ки ба омикрон гирифтор шуданд муайян кард. санҷишҳое ки то имрӯз аз беморон гирифта шуд дар вазорати тандурустӣ ҳифз шуда, бо ворид гардидани дастгоҳи нави озмоишӣ барои муайян кардани намудҳои ин беморӣ таҳлилҳо гузаронида мешавад, гуфт вазири тандурустӣ дар нишасти матбуотӣ. вазир афзуд ки барои муқоиса кардани ду нав омикрон ё шакли дигари сабуки коронавирус ба ғайр аз нишонаҳои клиникӣ гузаронидани генетиксозӣ аҳамияти калон дорад.
медорад. аз сабаби он ки беморӣ барои табибони тамоми дунё бемории нав буд, дар тоҷикистон зарурати дастрас кардани дастгоҳи генетиксозӣ пеш омад. мо инро ба инобат гирифта аллакай вазорати тандурустӣ бо дастгирии бевоситаи шарикони рушд дар нимсолаи аввали соли ҷорӣ дастгоҳро ба кишвар ворид мекунем, илова кард Ҷамолиддин Абдуллозода. оҷонсии авиатсияи граждании Тоҷикистон мегӯяд, ки нархи чиптаҳо ба шаҳрҳои Русия ва бозгашт ба ҷумҳурӣ бояд тадриҷан мӯътадил шавад. Дар ин бора дар нишасти хабарии ҳисоботӣ сардори оҷонсӣ Икром Субҳонзода хабар дода гуфт, ки дар бораи афзоиши беасоси нархи чиптаҳо чораҳои зарурӣ андешида, талош дорем, ки арзиши чиптаҳо боло наравад. ӯ таъкид кард, ки ин масъала бо ҷониби Русия пайваста матраҳ мешавад. Субҳонзода таъкид кард, ки динамикаи поён рафтани нархи чиптаҳоро аллакай дида истодааст. вобаста ба ин ниҳод тасмим гирифтааст то охир исрор кунад, ки нархҳо дар доираи хароҷоте, ки дар ин хатсайрҳо сарф мешаванд, бошанд. ин аст, ки ширкатҳои ҳавопаймои Уральские авиалинии, Северный ветер, Ютейр, Сибир ва Сомон эйри Тоҷикистон огоҳӣ расмӣ гирифтаанд. барои пешгирии болоравии беасоси нархҳо ба онҳо расман мактуб дода шуд, гуфт сардори агентӣ. ӯ гуфт ниҳоди зертобиаш ҳуқуқи мусофиронро ҳимоя мекунад, нархгузориро дар соҳа қатъан назорат менамояд. тафсилоти нав дар бораи ҷинояткороне ки ироа шуд, ки гуфта мешавад, дар Чизнаковои вилояти Москав як мағозаро ғорат карда хазинадорро куштанд. дар ин бора хабаргузории Комсомольская правда бо такя ба як манбааш хабар медиҳад. шоми 8 феврал афроди ношинос ба як мағоза дар рӯстои Новопетровск ворид шуда хазинадорро шадидан латукӯб карданд. аз наворҳои шабакаи иҷтимоӣ дида мешавад, ки читавр Людмила Вятькинаи 51 сола то охир муқовимат нишон дода талош кардааст фирор кунад, аммо ҳамлагарон занро бо дастаи табар латукӯб карданд. ғоратгарон дар давоми чанд соат дастгир ва ҳуввияти онҳо муайян карда шуд. ҳар чаҳор ҷинояткор шаҳрвандони Тоҷикистон буданд. Назирқулӣ 19 сола, Ҳабибуллои 21 сола, Акбар Алии 24 сола ва Зафари 29 сола. онҳо кӯшиш карданд, ки дар яке аз хонаҳои деҳаи ҳамсоя пинҳон шаванд. зимни тафтишот маълум шуд, ки ин гурӯҳ дар ғорати як мағозаи дигар низ дар наздикии ҳамин деҳа даст доштанд ва дар яке аз хонаҳои шахсӣ дар он ҷо зиндагӣ мекарданд. ҳамчунин маълум шуд, ки яке аз ҳамлагарон Назирқулӣ 19 сола қаблан чанд соле дар яке аз ин мағозаҳо кор кардааст. 3 нафари боздоштшуда муваққатан дар қаламрави Русия сабти ном шуданд. ҳамчунин гуфта мешавад, ки 2 нафар аз чаҳор ҷинояткор ҳатто қабл аз содир шудани ҷиноятҳои сангин бояд аз Русия ихроҷ мешуданд. маълум шуд, ки расо 2 моҳ пеш аз ғоратгарӣ дар Истра 8 декабри соли 2021 Назирқул ба додгоҳи Домодедово кашида шудааст. ӯ дар вайрон кардани қоидаҳои вуруд ё будубоши шаҳрванди хориҷӣ дар Русия гунаҳкор дониста шудааст. аз рӯи ин қонуншикани Назирқулро метавонистанд ҷарима баста аз ин кишвар хориҷ кунанд. айнан ҳамин ҳодиса ба шарики ӯ Ҳабибуллоҳи 21 сола дахл дорад, ки моҳи сентябри соли 2020 ба додгоҳ ҳозир шудааст. додгоҳи Одинцово ӯро дар будубоши ғайриқонунӣ дар қаламрави Русия гунаҳкор донистааст, ки барои ин бояд ба ватанаш депорт мешуд. дар ҳоли ҳозир кормандони шӯъбаи фаврии таҳқиқи ҷузъиёти ҷиноятро идома медиҳанд. шунавандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии хабар. то барномаҳои навбадӣ танзияту хонабод бошед. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.